ассалому алайкум дӯстони азизи ма. Рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Хуш омаден ҳама каса ба канали ма. раҳмат ба он нафароне ки дастгирӣ мекунен, суханҳои хуб менависен, лайк мемонен, комментария менависен. Ба ҳамаи шумо раҳмати калон. Тамошобинони азиз, хостам ки як намуд ширинӣ бениҳоят болаззат барои шумо пешкаш кунам. Бо ма бошед. Як намуд ширинӣ ки бо номи ракушка бениҳоят болаззатай. Рецептша тамошо кунен, бо худ бигирен. Дар инҷа орд лозимай. Орди виши сорт кати мекунем, беҳад бамазза мешава. 2 пиёла орд мегирем, ҳамроҳи 300 грамм маргарин ва 300 грамм сметана ё қаймоқ мешава. Иҷада ма 5 та тухм гирифтам. Тухмои ма майдатар буд. Шумо метавонед ки тухмои калон боша 4 та бигирен. шумо 4 та тухми калон гирем мешавад. Духтаро ба сафедиша алоҳида гирен, да ягон чизи қоқ боша ва зардиш алоҳида барои хамир. аввал маргаринро бо ҳамроҳи дар берун мондагӣ ҳарорати хона дар мулоим шудагӣ маргарин бо ҳамроҳи 1 қошиқча разрихли тел ҳамроҳ мекунем. Мешӯрем хамирро, ба мисли моч мекунем. хамира шӯридаистем. Агар орд нарасид бо ҳамроҳ мекунем. аввал 2 пиёла гирем, баъде ки нарасид бо ҳамроҳ кардан мегирем. дар инҷа мо умоча ки тайёр кунем, зарди тухм бо ҳамроҳи сметанаро якҷоя карда хамирро мешӯрем. Шакар, сахарни пудра ягон чи дар кор нестай. духтаро мо ҳозир даруншам ширин мекунем, начинкаша болош дастугӯшони молоко мекунем. беҳад худ ширин мешава. барои ҳамин хамиршда лозим нестай. хамириш аҷоибот песочне мебиёд. ҳам хел резонаке ки бо чанд қадарам иста дар хонада қоқ намешава. барои ҳамин хали песочне ки ҳамеша резонак меистад. хамириш анам хел на сусти бад, на сахти бад. духтаро бинен чил аз даст ҷудо шуда худаш. ҳамин қаймоқ ё сметана ки истифода мебарен, чен ба чени маргарин мегирен. 300 грамм маргарин боша, 300 грамм қаймоқ ё сметана мегирен. баробар бояд бошад. анам хел бо шакли хели гирдакча мекунем, тайёр мемонем. ҳамроҳ мекунем дар ин сафеди тухм. каме намак ба миксер латш мезанем то каф карданаш. вақте ки кафк мекуна, баъд шакара ҳамроҳ мекунем. 200 грамма шакар ҳамроҳ кардагим. духтаро 200 грамм дар 5 дона тухми майда. тухмое ки шумо истифода ки бурден калон боша, вайдам ҳами 200 грамм шакар мерава. хел бо миксер лад мезанем. сахти хушрӯ мешава. нами косае ки ман истифода бурдистам шишагӣ дар ҳамин безеҳо беҳад хушрӯ. шишагии оҳанӣ нағзай. вақте ки наи пластмассӣ истифода мебарен, ба салфетка як бори дига покш кунен, тозаш кунен ки ягон қатра об, ягон равғанӣ набоша. баъд хушрӯ безеи шумо сахт мешава. аввал безеро бе шакар мезанен ба каме намак. 2 дақиқа 3 дақиқа камтар каф кард, баъд бо шакар мезанем. хеле сахта ки хушрӯ мешава. дар инҷа мо тинак мекунем. боз чормағз ҳамроҳ мекунам дар нушта. безаи мо ширинакай. баъд ҳарорати 150 дараҷа мепазем. инам хел ракушка мепечонем. пеша агар ина ҳозир ман маҳкам кардам, якча маҳкам накардам, нишон метиҳам ҳозир. фарқ надора. агар кушодтар монем, бо хубае ки аз болош намекафа. ина ҳозир ман иша бо кушода мемонам. ҳамо безешкиёш бояд бурояд. духтаром сафеди тухме ки тайёр кардем, бояд аз дарунаш бурояд. ракушка борӣ. ина ман 2 тарз кардам. анами тарзи кушодагиша шумо да совет метиҳам ки ҳамин тарз хушрӯтарай, ҳам кафиданаш номумкинай. ӯ хеле ки полни маҳкам кардам, якм нишон додам. ӯ кафиданаш мумкина. вақте безеҳо пухтанда дам мекуна, аз болош ба мекафа. ман ҳарди варианта барои ҳамин нишон додам ки хато накунен. анам хе кушодаша кунен. ина духтаро беҳад бамазза мешава. як ширинӣ бо лаззат ки кӯдако чойкатӣ мехӯранд. якҷо рафтанда мекунен, мебарен. нахоҳен на заказ амози песочни мепазанд. ами рецептои бисёр занҳо на заказ пухтан. инаш метонен ки амиам пазен. песочниам талабгоруш бисёрай. инам хел камтар дур мондум ки дам мекуна вақти пухтанашда.
6000 сомона ҳозир разыграть кардесай ва 10 одами дигара регистратсия мекунада. Тактон каталоги дигарида лидер мешави ва каталоги дигаришда уже ойлик мегириву 20000 сомона бонусаи ширкати Фаберлик мегири. Дӯстони азиз, фақат апаи Шабнами Ҷурабек ин кора мекуна. 10 одами да тактон регистратсия мекуна. Ягон кас дигари хена мекуна. Ҳамин 10 одам ки регистратсия уже структураи колонии зур меше, уже команда ҳамин 10 кас дига кора ки сар карди 20 рӯз пас ҳам ойлик мегири, ҳам директор кишиди 10000 сомона бонуса мегири. Бо ина 6000 сомона мо байни коргарода разыграт кардеса ҳамон нафароне ки ҳозир регистратсия мекунанд, ҳозир перви шакшона мегзаранд. Зато бин барои регистратсия шудан уже 6000 сомона мумкин ки ҳозир худат бубри ба шарте ки бинавис апаи Шабнами Ҷурабек да ватсапша мемонам ё ки инстаграмаш да. дӯстони азиз, агар аҳамият дода бошед, ман 3 рӯз пас апаи Шабнама фақат шумода тавсия медиҳам, барои ки беҳтарин наставникай кора зур медона, секретҳои кора медона, хушрӯ мефаҳмона, хушрӯ ёрдам мекуна ва ҳамин ҳар 3 рӯз пасе ки ман тавсия медиҳам ку духтаро ки кор намедоранд, уже 20 рӯз пас мара раҳмат меган, барои ки 20 рӯз пас ойлик мегзарада, меган манижа раҳмат ки ту мода ҳамин чиза тавсия додӣ, мо кор кардем, ина ҳозир хонадаи шиштагӣ пул кор кардесем, гудак чудак нигоҳ карда ойликҳои нағз гирифтесем. ҳар рӯз ман духтарои тоҷик раҳмат фаҳмидесам. дӯстони азиз, фарқ надорад дар кадом давлат қарор дорӣ, чӣ кораи хонашинӣ ё кор мекунӣ, гудак дорӣ дар хонаи хиштоманӣ, фарқ надорад. желание пулкоркунӣ боша, бинавис, биё командаи мо худмон да ёрдам мекунем. духтаро айни ҳол мега аксия рафтестай дар ширкати Фаберлик кадоми хоҳиши кор кардан дошта боша ки дар ин аксияҳо иштирок кунад. номерои рӯи экрана муроҷиат кунед. дар таги наворам номерша мемонам. бениҳоят зани хушмуомилаи бо ҳамроҳи ин зан метавонед шумо кора пеш баред, шуморам ба маошҳои баланд бирасед. ина духтаро с гӯшони малаку мекунем. бинем камтар бизеҳо зарча мешаванд. пухтагӣ аллакай дам кардагӣ дарунашонда пузироғ шудагӣ ҳамха хушрӯ бениҳоят ширини болаззат мебиёяд. ҳар кадоме ки хеле ширини бад нахӯрад гӯшони малако намекунед. ҳамин хел худаш дарунашда бизе ширинай нормай. бо ки ширини хур бошен гӯшони малако бо таъмша дигартар мекунад. болошда чормағза майда кардам бо блендер пошидамаш беҳад хушрӯ шудаг. ҳам намудша бинен бениҳоят намуди хушрӯ омад. шумо ҳам метавонед ки тайёр кунед. лайка бомонед, дастгириро фаромӯш накунед. духтаро иншолло ки наворҳои хуб аз пешай. духтаро бо ман як канали дига кушодагиам, ҳозир вай силкаша дар комментария закрепит мекунам. дароен канали нави мада обуна шавен. ана уҷадам боз видеоҳо мешава, рецептҳо мешава, ҳамин чизе ки занҳода дар кора ма барои шумо дар ҳамҷа мепартом рецептоша тамошо мекунем. кадоми подписчикои май мара гум накунем. ма дигари каналамда мешавам, ҳамиҷа мепартом навор, ҳам уҷа мепартом наворҳои нав. иншолло ки барои шумо кӯшиш кардистам. духтароиҷа як рӯзи бениҳоят хуб буд ки бо ҳамроҳи Паришатор бисёриҳо мешиносем ки дӯстини беҳтарини май дар тоҷикистон зиндагӣ мекунад. курсҳои кулинария дора, курсҳои кондитерӣ ҳам офлайн ҳам онлайн дора. онлайн курсошам беҳад хубай. дар дигар шаҳрҳо ҳам бошен метавонем ки курсша бихарем. кадоми дар тоҷикистоне 12 октябр курсш сар мешавад. беҳад курсш дар ҳамин хел аз таи дил мефаҳмона, бо секретош мебинен. дар онлайншам бе секретай ҳама дарс фаҳмонданаш дар инми офлайне ки аз пеш меравен. духтаро бо нархи дастрасае ки ҳунар меомӯзен. духтаро бетараф набошен, пушаймон мешавен. агар хоҳен фарзандотонро рӯй кунед, духтаротона хоҳен хитон биравен, дар давоми 6-7 рӯз шумо ҳамаша ёд мегирем. пахта паз, ҳама намуди пирожни, торт. оз ма силкаи каналшона мемонам, номероша мемонам, духтароина рӯи экран да мемонам, комментария да мемонам. кадоме мехоҳад ки курси и реклама нестай. духтаро и аз таи дил ки подписчикои ма дӯст медоранам, хали пухта паза. инама шумо да эълон мекунам ки бирен аз пеш курсша бихонен, ёд бигирен. иншолло ки ман мерам да ҳамин курсш мебинамтон. на духтаро иҷада малина ҳай. малина ма гирифта будам 2 сатилча фақат барои замара живат кардан маразелникда. иқашанам хел алоҳида мондам ки хунук шава маразелникда барои хеле украшени торто пирожниё да кардан. вақте ки ях мешава мегиримша, дона дона мемона. гирифта дар контейнер мечинамша. вақти украшени кардани пухтупазда хел дона дона ҷудо мешада, намечаспа.
ана иҷа ду намуча, як намуча шакар андохтум, як намуди дигаша бе шакар, ҳам хел живойтар замара жвад мекунам. И майдаи ки шакар андохтумша, и таги сатилча буд, аллакай майда шуда буд. Ба блендер анам хел мезанам шак контейнеро да мегирам, морозильник да мемунам. беҳад нағзе как конфитюр мешавад. духтаро хоҳен дар даруни пирожниҳо меандозен, даруни тортода меандозен, хоҳен ҳамихел дар чойник як қошуқ ду қошуқи калон меандозем бо ҳамроҳи лимону пудина. зимистон мазза када мехӯрем. то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳи меҳрубон бошен. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо бошад.